дар замони паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васалам дар Мадинаи Мунаввара дар бозори шаҳр пирамарди яҳудии нобиное буд, ки рӯзгорашро аз пушти гадоӣ мегузаронд. ин пирамард аз рӯзе ки паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ба Мадинаи Мунаввара омад, мисли дигар яҳудиён дар дилаш кина ва ҳасодат ба ӯ дошт ва пайваста бо забонаш дашному носазогӣ ба паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васаламро шунида мешуд. ин хабар ба гӯши паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васалам расид ва ба бозор рафта пирамардро ёфт. чунун паёнбари ростӣ ва дорои ахлоқи волое ки Қуръони Карим ӯро сутуда буд, мисли дигар инсонҳо нарафт то ӯро танбеҳ бидиҳад ва ё бо ӯ ҷидол пардозад, балки рафта таоме харида ва бадастони худ ӯро таом дод. чун пирамард аз таом хӯрдан фориғ шуд, дуои нек карду гуфт: инсони хубе будаӣ, худованд нигаҳат дорад. паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васалам бе он ки худро шинос намояд, аз назди ӯ дур шуд ва ин корро то он замоне ки бистарӣ шуду баъди он аз ин дунё риҳлат намуд, ҳар рӯз идома медод. баъди оне ки расулуллоҳ салаллоҳу алайҳи васалам аз дунё гузашт, чанд рӯз баъд Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу, он халифа ва ёри бовафои расули худо салаллоҳу алайҳи васалам, ба назди модарамон Оиша разияллоҳу анҳу омаду гуфт: эй духтарам ва эй нури чашмонам, оё суннате ҳаст аз суннатҳои паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ки ман онро бехабар бошаму иҷро накарда бошам? Оишаи Сиддиқа разияллоҳу анҳу гуфт: ту худ суннати расулуллоҳи салаллоҳу алайҳи васалам ва суннате нест ки онро ба ҷо наоварда бошӣ, магар як суннат ва кори ӯ салаллоҳу алайҳи васалам. Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу гуфт: он кадом аст духтарам? Оиша разияллоҳу анҳу гуфт: паёнбари худо салаллоҳу алайҳи васалам одате дошт ки ҳар субҳ аввал ба бозори шаҳр мерафту ва онҷо як пирамарди яҳудиест ки нобинос ва нодор аст, ӯро таом медоду он гоҳ ба корҳои дигари худ машғул мешуд. Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу дарҳол бархост, ба бозор рафт, пирамарди нобинои яҳудиро ёфт ва таом харида ба дасти худ ба даҳонаш гузошт. бо аввалин луқмае ки пирамард аз дасти ӯ хӯрд, дар хашм омада ва бо овози баланд гуфт: ту ки ҳастӣ эй мард? Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу гуфт: ман ҳамоне ки ҳар рӯз барояд таом медодам. чанд рӯзе набудам, инак дубора наздат омадам. Пирамард гуфт: на, ту он мард нестӣ, ту каси дигар ҳастӣ. Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу гуфт: оре, ман як дӯст ва ёрони ӯ ҳастам. вале ту аз куҷо донистӣ ки ман ӯ нестам? чун ту нобино ва ман ҳамон корро кардам ки ӯ мекард. Пирамард гуфт: вақте ки он мард меомад, бӯи хосе дошт ки бӯяш бароям ошно шуда буд ва ҳам дастонаш бо тароват буду рӯҳбахш буд. инчунин пеш аз оне ки луқмаро дар даҳони ман гузорад, онро бо дастонаш мулоим мекард. ин чизҳоро дар ту надидам ва донистам ки дигар касе ҳастӣ. Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу дигар худро дошта натавонист ва бо овоз гирья намуду гуфт: ӯ Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам ва расули худо буд, чанд рӯз аст ки аз олам гузаштааст, оё нашунидаӣ? вуҷуди марди нобиноро ларза фаро гирифту гуфт: чӣ гуфтӣ? ӯ Муҳаммад буд, паёнбари мусалмонон? вой бар ман чӣ кор кардам? ӯро дашном медодаму носазо мегуфтам ва ӯ маро бо дастонаш омада таом медод, дар ҳоле ки дашному носазогии маро мешунид. ва бо овози баланд ба гирья кардан шурӯъ кард ва овозаш аз гирья ва надомату пушаймонӣ кирдори зишти худ баланд буду андомаш меларзид. пирамард бо ин ҳол ба Абу Бакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу рӯй оварду гуфт: дастатро бидеҳ, то калимаи шаҳодатро бар забон орам ва мусалмон бишавам, то шояд худованд аз гуноҳои ман даргузарад ва маро бо имон аз ин дунё бибарад. ва он замон пирамарди яҳудии нобино мусалмон шуд. оре бародар ва хоҳари гиромӣ, ин буд яке аз қиссаҳои дигаре аз рӯзгори беҳтарин фарзандони одам алайҳиссалом, оне ки васфи ахлоқашро танҳо парвардигори азимушаън баён карда ва инсоният аз васфи он оҷиз аст. боқӣ худоҳофиз.